این مسجد کوهنه اینها از نوسازی کرده مکتب سند به сардори шӯъбаи фарҳангии вилояти Суғд Бахтиёр Қосимов зимни нишасти матбуотии рӯзи 27 январ иброз намуд, ки яке аз биноҳои собиқ Масҷиди Нури Ислом дар шаҳри Хуҷанд ба кинотеатр табдил хоҳад ёфт. Хабар медиҳад портали иттилоъоти Ахбор. интизор мешавад, ки як кинотеатри хурди нав бо 80 ҷой дар моҳи марти соли 2020 ба кор оғоз хоҳад кард. ба ғайр аз намоиши филмҳо, дар ин ҷо тӯдаи дӯстдорони синемо ташкил хоҳад шуд. мардум пас аз тамошои филм метавонанд дар хусуси он баҳсу мунозира кунанд. дар кишварҳои Аврупо чунин таҷриба вуҷуд дорад ва он барои ривоҷ додани соҳаи мазкур бениҳоят муҳим мебошад, қайд намуд Бахтиёр Қосимов. Масҷиди Нури Ислом соли 1991 бо маблағи намозгузорон сохта шудааст ва он дуюмин масҷиди калон дар шаҳри Хуҷанд ба ҳисоб меравад. инчунин дар он хутбаҳои тавсиявӣ мақомоти Тоҷикистон тӯли солҳои охир зиёда аз 2000 масҷидро баста, онҳоро ба сеҳҳои дӯзандагӣ, нуқтаҳои тиббӣ, китобхонаҳо, дорухонаҳо, чойхонаҳо ва ба дигар объектҳои иҷтимоӣ табдил додаанд. дар шаҳри Исфара бошад, дар бинои собиқ масҷид толори теннисбозӣ ташкил намуданд. من هیچ نمیتونم که پروسس کنم